бародаро, яке аз тоҷирони тоҷик дар садовот лини 11 бола визит киша мемонем. Беҳад як савдои хуб кушода, иншоалло ки ба кулли мардуми Тоҷикистон сакиткии хуб ҳамл мекунад ва бози номрои ҳами акара визит киша мемонем. Метавонед биёед, иншоалло ки хуб аст ки шумода хубам арзон мекунам. Марҳамат бародаро, ман инҷо меоед инем бародаро любоиш ҳами тоҷик будани шумо худ шаҳодат метиҳад барои скидка кардан. Марҳамат бародаро, бо моҳоли навори бисёра мемонем, номрои ҳами акара мемонем. Акай Муҳаммад, метавонед биёед харидорӣ кунед. Ина ҳавоам нам гирифт, почакотон тар мешавад, мебиёед ин ҳамҷа попушакҳоро алиш мекунеду баъдан роҳи сафед ба хонадонатон. Боқӣ тансиҳат ва дар амони Аллоҳи пок бошед. Заходи, мой дорогой, заходи. В твоем возрасте у меня стыда не было. Вот сестра. Бэйбстан. Прикольно, да? Скажите, а что измеряется, какого начала?